мо ҳам бояд шукрона бикунем ки чунин раиси ҷумҳуре дорем ки имрӯз алҳамдулиллоҳ бо пайи қадами ин шахсияти бузург ватани мо ободу шукуфон шудааст. شما تمام دخترها فهمونین اونایی که حجاب به سر میکنن بعضن و میکنن پیش از همه این بیسوادی بی‌معرفتی است. سوادی کافی ندارن اونا و هم گمراه گشتگان حتی از همون زندگی خودشون نمیدونن چیکار میکنن. Я горжусь тем, что я ношу хиджаб. Я вижу в нем светлое будущее. Я не отстаю ни от какого ученика в школе. Я учусь на отлично. Я выступаю в мероприятиях, участвую в них. Я знаю наизусть несколько джузов Корана. Нам это сказал Аллах, значит, мы должны это сделать. Это был приказ Аллаха. Я не понимаю, что они нашли в этом плохого. У них что, больше дел нету, что снимать со всех мусульманок и матерей, со всех женщин хиджабы? дар шабакаи ютуб чӣ қадар дурӯғҳову бофтаҳо алайҳи тоҷикистон гап зада истоданд. мо аз ҳамин рӯ хостем ки ба тамоми мардуми ҷаҳон бирасонем ки алҳамдулиллоҳ ватани мо обод аст. ҳамин як қонун гуфтам биромадай ку одамоне ки мисол духтароне ки сатр доранд ҷойҳои давлатӣ диромада наметавонанд ҳамин хел ҳамин ростая апаҷон? Мумкин нест ака сатр катива сатр либоси тоҷики мо нестай ку ака. Мисол мо охи мусулмонем ку апаҷон. Дар гӯш кune. У сатр син сол катия як димиш ки румолсай майда банда шарт нест сатр базани сатр айдига давлат омадаги. ва ватани мо як зарра нуқсон надорад, балки нуқсон аз худи ҳамин шахсиятҳое аст ки туҳмат ба ватани мо мезананд. Аз ҳамин рӯ дӯстони азиз бо ташвиш ва шубҳа ба онҳо нигоҳ мекунад ки худо накунад дар таги сатрашон чодарашон ягон чиз пинҳон шуда бошад, чунки ҳодисаҳои зиёди мо дар ман ин бонои зебое ки дар назди мо ҳаст мо ҳарос мекунем аз инҳо. имрӯз мо бо мегӯм ки чунин сарвар дорем, чунин пешвои миллат дорем ки ватани моро ин қадар як атрофам бигир атрофам сиём ин худо бехабаро сатра будестиям на худо тара дау дунё ҷазо тамета бечораи студента барои сатраш пеши донишгоҳ бурдестиям худо бехабаро либосои сатро сатпӯшӣ ҳиҷобпӯширо мавриди диққати худ қарор диҳем. дар дохил пешниҳод ҳамин чизо манъ шавад. албатта ки пешниҳод карда? ҷаноб. ки пешниҳод карда? ҷаноб. чӣ пешниҳод кардан? ки дигар дар ҳудуди Тоҷикистон чунин либоспӯшӣ маҳдуд карда шавад. солҳои ахир ҳукумати Тоҷикистон назорат аз фаъолияти мазҳабии шаҳрвандонро шадидтар карда, аз ҷумла чунин назоратро аз болои сару либоси сокинон ҳам пурзур кардааст. дар муассисаҳои таълимӣ пӯшидани ҳиҷобу рӯсарӣ ва барои мардон доштани реш манъ шуда, барои наврасони то 18 сола рафтан ба масҷид мумкин нест. мақсад ҳиҷоба манъ карда бошад ким ин дурӯғ аст бародарони азиз. худоро шукр ки ватанмон ободай, ватанмон шукуфонай, аллоҳ ҳамеша ватанмон инчунин бошад ва ин дурӯғҳое ки нисбати давлати мо мезананд ҳеҷ гоҳ дӯстони азиз ба ин суханҳо бовар накунед, зеро инҳо танҳо фитнагаранд ва мехоҳанд ки боз мардуми Тоҷикистонро ғуломи хеш кунанд. аз ҳамин сабаб дӯстони азиз касоне ки ҳамин суханҳоро мегӯянд биёен шумо бо чашми худтон бубинем ки ватан чӣ хел шукуфон шудааст. худоро шукр.